ҷоизаи ҷумҳуриявӣ ба номи лоҳутӣ таи маросими бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик шоми 12 март дар як ҳамоиши фарҳангӣ дар бинои театри академияи драмавӣ ба номи Абулқосими Лоҳутӣ ба рӯзноманигорон эҳдо гардид. аз ҷумла дар бахши телевизион ба Бахтиёр Сафаров, корманди фахиди телевизион, дар бахши радио ба Баҳринисо Маҷид ва корманди радиои Фарҳанг ва Мағфират Носирзода, хабарнигори радиои Садои Душанбе супорида шуд. барои маводи илмӣ таҳқиқотӣ ин ҷоиза ба Ҷамила Раҳмонова ва Бахтиёр Қутбиддинов, устодони факултаи журналистикаи Донишгоҳи миллӣ ихтисос гирифт. дар бахши матбуот ин ҷоиза ба 5 хабарнигор Фахриддини Холбек, Абдулқодири Раҳим, Асалмоҳ Назар ва Ҳотами Ҳомид ва Карим Шариф дода шуд. имсол ҳамчунин ҷоизаи алоҳидаи Академияи ВАО дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба чанде аз расонаҳои хабарӣ дода шуд. аз ҷумла Озодагон ҳафтаномаи сол, ТВ Варзиш телевизиони сол, Имрӯз радиои сол, Амид Ховар оҷонсии сол, Садои Шарқ маҷаллаи сол ва Нуралии Давлат коршиноси сол эълон гардиданд. дар доираи таҷлил аз рӯзи матбуот ба чанде аз собиқадорони матбуоти тоҷик мукофотҳои пулӣ тақдим карда шуд. ҷоизаи ҷумҳуриявӣ ба номи лоҳутӣ соли 1968 таъсис ёфтааст ва ҳар сол барои беҳтарин дастоварди рӯзноманигорӣ дар рӯзи матбуот тақдим мешавад. то замони касби истиқлолияти Тоҷикистон рӯзноманигорони кишвар 5 май рӯзи нашри рӯзномаи Правда, нашрияи асосии Ҳизби Коммунистии Шӯравии пешинро чун иди касби худ таҷлил мекарданд.